Ассалому алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе сити. Хоб нафароне ки дар канали мо озмон нашавем, ҳатман озмон нашавем. Барои шумо ҳар рӯз хонаҳои нав фарохта истодаем. Хоб дӯстон лайк ҳамонен, комментария дар нависед, менехтуна ҳатман бо мо бошед. Раҳмати камон. Хоб дӯстони азиз, видеои навбатӣ худамонро сар мекунем. Хонаи навбатӣ мо дар ноҳияи Фирдавсӣ раҳе ки дидесен, ин раҳи Гилбута. Ноҳияи Фирдавсӣ Гилбута хона қарор дорад, 1 километр роҳ аз корвон. Хоб дӯстон, ин раҳи дидесен ки ина мошино ҳамиҷа маршруткои 30 мезгара, где-то 30 метр то даруни хона. Хоб хона ина дӯстон наздики хона да ина ду раҳ дора, як раҳи гардиши дигар тарафи мактаб где-то 100 метр я 150 метр тарафи садик, 50 метр тарафи масҷид мешавад дӯстон. Хоб хонаи на деволи зар, пеши хона асфалти кушод. Оз мешавем ҳоли хонара мебинем дӯстон, бисёр чизои аҷоиб дора. Ҳатман лайк монем, подписаться кунед на канал, тамошо кунед то офтоби дора. Нигоҳ кунед дӯстон, ай ду бар релеф задагиай, релефои хоб ин релефо гирон меша, ина бо иҷода ҷайҷа масҷид кадагиай гирон меша шавида дӯстон. Хоб нашод хона мезгарем дӯстон. Хона 2 сотиқ замин, нигоҳ кунем ба тамоми санъат соз кадагиай, хушрӯ кадагиай хонара. 2 сотиқ замин, 2 септик дора, душевой отдельно, кухня отдельно, 2 септик отдельно. Хона ба кирпичи пухта сохтагиай дӯстон. байни подвал якум дуюм монолит ба миксер рехтагиай монолитча. Хоб хона 2 ошиёна плюс подвал, 3 ошиёна бигем. Озай бари хона нишон метем, пони даруни хона нишон метем, баъд тамошо кунем. Маълумоти пурра расоиби хона дар номерош мебинем, занг мезанем, ҳатман мефаҳмем. Хоб девол полни траватин задагиай дӯстон, полни дрынаш берун, дрын абояй. Баъд дистансияи хонара дидем, дистансияш кушоди хушрӯай. Ай бар дӯстон ина нигоҳ кунед, ҷои кухня беруна дора, унивальник, ов свет ҳаст, овошони хеле чай бо насос задагиай. Ина иҷа дӯстон ҷои кухня ҳаст, кухняи кушод, термикс, полни кафел, ремонташ аҷоиб. Инҷа дӯстон ҷои дедонхона, деги 80 литра, 60 литра, 30 литра, сенамун дега бо дедон. Болош тӯнака задагиай нахе. Димоход. Хоб берун дар ҳоҷатхона дӯстон дора, ҳоҷатхонаи заминӣ, полни кафел, ремонтош кати. Ята кат дора, кати чӯбӣ. Ай тараф ҳам раҳ ҳаст, раҳи дар дора, айпара дароза, айпара раҳ, метавонед та ҷои мошинмонӣ ислам ба наздикӣ гуфтесан асфалт меша. Хоб дӯстон, 2 раҳ дора, подвал ҳам аз дарун, ҳам аз берун. Мефароем аз дарун, ҳозир нишон метем. Састани подвалаш, полни ремонтош 100%. Подвалам хона кадагиай. Хоб дӯстон, подвал да як кухняи 6 ба 3 дора, термиксои 50 литра, гарантияш хати наванамаш. Таш кафе 6 ба 3. дарои расиски да борош хатияй. И хона 6 ба 3, хонаи 6. антеннорам даже подвал бровардагиай,
полни абуи задагия, болош сафед, пол ламинат. Баландиш 13 баланди хона. Ростаки да дӯстон, ҷои душевой 3/5. Нигоҳ кунед душевои калон шуро 3/5. Термикс ҳамаи чизошка чи. خب یک مشونه پادوال داریم یک در خونه تایلی سیسا نمیخواد جو وزی میبریم از گلانی خود میداریم از گلانی خود میداریم خونی خونه را میبینیم. خب نیوک ندوستان پول لامینات ростакиш ҷои душевой холӣ мешавад. се ба чор хонаи дигариш поламинат. хоб дистансия пишта мебинем пишти хона дестен ки полни бручатка задагиай дистансия ҳаст. болош ҳам хеле рамка задагиай. 6/3 дӯстон хонаи дигариш актризай ҳафои хона болош рамка люстра розетка барои кондитсионер антенна дарош да бордора ҳамаи хона дарои расиски ламинат расиски задагист. хоб якум дар ай тарафи дасти ростглани медорем 5/3 хонаи дигариш. мебарем ба дуюмушона дӯстон кафе задагия нигоҳ кунед баланди чӣ хел баландай байни якум дуюмушона بیرون عدی مشونه بیرون نشون میتونیم دوستان فیاده توی کریش زدگی سری راه در خونه. خوابی جا کلیدوری دراز میشود بولوش هم خیرگ یک مشونه فیگور زدگی ممکن پیش بالکونی خونه ستریزه. خب از طرف لیسیسا روست میداریم دوستان 6/3 хона люстра рамка. се дар хона дар якум ошона, се дар хона дар дуюм ошона, як дар хона дар подвал. 6/3 хонаи дигариш общий 7 дар хонаи дӯстон люстра задагӣ рамка. хонаро беҳад ремонтуш асос кардагӣ ремонтуш кои навия хонаи дигари
6 ба 3 ша. Хоб дӯстон, ҳамаи хонаро дидем. Общий квадратша мегем оз дӯстон. Общий 190 квадратный метрай. 2 этаж плюс подвал 190 квадрат. Biz Narxi Xonara gap mizanim, номерои соҳиби хонара мемонем. Дар номеро занг мизанем, маълумоти пуррара дӯстон метиҳад соҳиби хона. Хоб, як бор дига полни такрор мекунем дӯстон. Хона қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, Гулбута, 1 километр ай корвон поёнтар аз раҳи маршруткарав, где-то 500 метр хона дар сари роҳ қарор дорад дӯстон. Хоб, 2 сотиқ замин, общий 2 септик дора, кухня, ванна, кухня отдельно, обаш, ванна отдельно, обаш да септико. Хоб, хона ба кирпичи пухта сохтагия дӯстон, байни якм ди монолитура миксе рехтагия, 7 дар хона общий, барора гуфтем ки баро релефой ки қимат хати кардагианаш санго гиром мешава. Хоб дӯстон, хоб, 2 ванна, 2 ҳоҷатхона дорад дӯстон, якта берунда, якта поёнда, 4 термис, 5 сол гарантияш хати. Нархи хона дӯстон 850,000 бо савдо мешава. 850,000 сомон бо савдо мешава. Хоб, номерои телефон 500 30 682 имо дорад 985 46 45 55. Занг занен ҳарди ҳамин номерода ҳатман ҷавоб метиҳам, маълумоти пуррара дӯстон соҳиби хона метиҳад. Раҳмати калон кадоме ки бо мо аст, нашуд реклама метавонед дар номерои админ занг занед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонед.